агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 25 апрели соли 2024 аз анҷоми тафтиши пешакӣ ва ба додгоҳ супурдани парвандаи раҳбари ширкати лоиқ Саидов А ва шариконаш хабар дод. онҳо ба он айбдор мешаванд ки дар ҷараёни сохтмони ошхонаи духабатаи маркази миллии тестӣ назди президенти тоҷикистон 142 000 сомонӣ муодили қариб 13 000 долларро тасарруф карда барои пӯшондани ин кирдораш даст ба сохтакорӣ заданд. худи Саидов ва ё шариконаш ва ё адвокату наздикони онҳо барои шарҳи қазия дастрас нест, вале маркази матбуоти агентии мубориза бо коррупсия гуфт зимни гузаронидани санҷиши молиявии хоҷагидории фаъолияти маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон муайян карда шуд ки Саидов ҳамчун муассиси директори ширкати лоиқ нақшаи ҷинояткоронаи тасарруфи маблағҳои буҷетиро таъризӣ намуда бо ҳамин мақсад моҳи ноябри соли 2023 зимни сохтмони иншооти сохтмони бинои ошхона иборат аз ду ошёна дар ҳудуди қитъаи замини маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон маблағи 142693 сомонӣ аз ҳисоби маблағҳои буҷетӣ ҷудо шударо борои кам истифода бурдани масъулияи сохтмонӣ тасарруф кардааст. сипас ном бурда бо мақсади рӯйпӯш намудани амалҳои ҷиноятиаш худи ҳамон вақт санади иҷрои корҳои сохтмониро вобаста ба иншооти мазкур борои сохтакорӣ омода намуда дар он ҳамчун ҳаҷми кор арзиши масолеҳ ва меъёрҳои сохтмониро барзиёд нишон дода барои истифодабарии минбаъда ҳуҷҷати бараълу қалбакиро ба маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод кардааст. агентӣ гуфт вобаста ба ин ҳолат нисбат ба Саидов ва шариконаш парвандаи ҷиноятӣ бар асоси ду банди кодекси ҷиноятии тоҷикистон моддаи 245 қисми 3 банди А тасарруфи маблағҳо ба миқдори махсусан калон ва 340 қисми 1 сохтакорӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда баъди анҷоми тафтиши пешакӣ барои баррасӣ ба додгоҳ ирсол гардидааст. ба айбдоршавандагон бар асоси қисми 3 моддаи 245 ҳамчун ҷазо ҷарима ба андозаи аз 1092 то 1824 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё аз 6 то 10 соли зиндон таҳдид мекунад. бар асоси қисми аввали моддаи 340 барои сохтакорӣ ба раҳбари ширкати лоиқ ва шарикони ӯ ҳамчун ҷазо ҷарима ба андозаи аз 250 то 365 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё корҳои ислоҳӣ ба муддати то 2 сол ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба ҳамин муҳлат таҳдид мекунад. дар бораи ин ки оё дар тасарруфи ин маблағҳо кадоме аз масъулони маркази миллии тестӣ низ ба Саидов ва шариконаш ҳамдастӣ кардааст дар гузориши агентии мубориза бо коррупсия чизе гуфта нашудааст.